салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мошин албатта боша бародаро хечибек ҳастай. солаш 93, ранги 96 кардагиай. ремонт кардем, ҳамаш 100% бародаро. хадовоиш ҳолати хуб дай. сӯзишвориш газ бензин, ҳозирашта бензини холӣ истифода бурдагиай. газша бародаро шикоятдаги хонада будай. мақсад кадаме истифода бара метия газшам. кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин тоза, матоъ, коробка хадовисоз ҳуҷрат дора, утилизатсия кардагиай. қарор дорад дар ноҳияи Рашт. наша 35 000 сомон мега. ба сумми русӣ бародаро 300 000 рубл. касони харидор боше, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. рақамҳои Россияда ватсап дорад, тариқи ватсапа метавонед ки муроҷиат кунед. мошина албатта бародаро Opel Astra F, яъне каравани парастӯй ҳастай. солаш 96, сӯзишвориш гази бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро танҳо ҳуҷҷатош почидагай, дига ягон камбудия надора. матоъ, коробка хадовӣ ҳамаш 100%. бародарда срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. наша 35 000 сомон мега. касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти паррактара ҳисоби мошин дастрас кунед. ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мерседес бенз ҳастед бародаро. солаш 96, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро гази бензин кор мекунад. матоъ, коробка хадовиш соза, 1 соата ҳуҷҷат дора, утилизатсия кардагӣ, балоношам ҳолати беҳтаринад. мошин бародаро чихоли 1500 сомона задагиай. нахаду ҳамаш 100% мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. наша 46 500 мега. ягон мошинхари анеқ боша бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти паррактара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. эълони дигари мо бародаро квартираи фурӯшӣ ҳастай. квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гирдоб, пеши стадиони нав, бозор, мактаби 71, магазин наздикишда ҳастед бародаро. квартира духонага ҳастай, 78 квадрати метр дар 4 ошёна. хона бародаро кондитсионери задагӣ, кухни гарнитур, ҳама чӣ дорад, ба ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. наша 320 000 сомон мега, бо камтар муомила дорад. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат, барои маълумоти паррактара ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед. чӣ хеле наворда мебинед бародаро, хона ҳамаш ремонти қоидавӣ, бе ягон камбудӣ, об, свет ҳастай. марҳамат, рақамҳои рӯи экрана занг занед. бародаро Hyundai санъати арзон пурсидаги буданд. якта ёфтагим. солаш 2007, сӯзишвориш газ, кузов седан, объем 2, коробка автомат, ҳолаташ бародаро мошин бо нархи арзонай. ҳолатша гуфтагиай ки мақсад танҳо мотораш проблема дорад. кадоме ки харидор боше, боз занг мезанем, маълумоти бештара дастрас мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. наша 35 000 сомон мега.
танҳо матторуш бародаро камбудӣ дошта халос. касони хайдор бошед марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. коробкаш автоматай наша 35 мега бо хайдори аниқ боша савдо мешавад. бародаро газел пристаги будан грузовой марҳамат солаш 98 бензин коробкаш механик ҳолати хуб. мошина мега бародаро соҳибаш ки ҳамаш 100%ай ягонҷо камбудӣ надора на ходвай 100% корш кара истодаи худаш сорушна сум дар кори фурӯхта мешавад ботошам ҳолати хуб дан бародаро шикастагӣ надора рамаш ҳамаш мега созаи варид кардагӣ нест бе ягон расходи камбудия бародар фақат мешини ҳай мекунӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат наша 36500 мега ягон мошинхари аниқ бошад биё ай пеш бина мега ҳай кина савдо мекунем назди мошинда. касоне хайдор бошед марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо маънофи мошин хона замин квартира се бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро бораи дастгирӣ бораи лайк обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.